ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле? Бо як мошина ки дигар дар дохили ватан хондаи саната 2013 800,000 мега, моториш 2.4 бо рестангинг кимчия хулоса оқа намефаҳмам. Қарор дорад дар ватан, шароитиш тенҷи бадай дӯстон, рақамҳои дар экран занг бизанед. Аммо алишам мешавад, яъне ки метуни ягон мошине ки дар Россия дошта боше ё ягон хонаи арзонтар дошта боше, мақсад баъзе хонаҳо ҳастанд, алиш мешавад. Агар мошинотон арзон бошанд, болои сум метиҳед ё ки қимата аз ин мошин бошанд, болои сумтон метиҳанд. ҳамин рақамҳои дар рӯи экран занг бизанед, ина суратҳоша дида шудаед. А як бародари наздики худмонай, мошин сафед, салонаш бомба, автомат, тенҷ, пробегша фаромӯш кардам парсимаш. Хулоса ки бо хати соҳибаш ҳамаи маълумоти пурраро мегиред, чӣ мегӯянд хати бародар чақчақ мекунед. Худо нигаҳдор, барори кор занг бизанед илтимос. хоҳиш мекунам, калми харидор нестед, ғам натед ки мардумам кор доранд, зиндагӣ доранд. ассалому алайкум.